ассалому алейкум мардуми шариф Тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. Иқболи Даюс ба саволот ҷавоб медод. Навор дар рӯи экран. ملت چی خدمت کس کام خدمتاشو به ملت بگو دما بفهمیم خیر می خدمتاشو به ба ном мухолифи тоҷик. ман як шаҳрванди оддӣ ҳастам, хубиёи амнията мегӯм, бинависед. имина худат Иқболи Курнамак. якум, амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон суверенитети миллати тоҷикро аз таҳдидҳои террористӣ муҳофизат мекунад. ва диюм, ба ном мухолифи тоҷик. ҳамаи шумо модар доред. модарои ҳамаи шуморо ман ҳурмат мекунам. дӯст пеши бар. хоҳар доред, апа доред. ҳама хеле аст Иқболи Даюс. як хеле беномус оилотонро парафтем бирафтем Европа. ором зиндагӣ киисай? таҷовуз нашудисанку? озод ҳастан? и ҳамаш хубиёи амният аст. ва сеюм, ба ном мухолифи тоҷик. Иқболи Даюс. шумо дар назорати амният нестед дар Европа. ҳамин хеле аст? бале. агар дар назорати амнияти Тоҷикистон мебуд, имина фарзандои худат Иқболи Даюс. бачаат имрӯз танфурӯш намешид. бача боз шида. духтарат проституткаи пеш намешид дар Европа. ман 2 сол пеш гуфтагӣ будам ки фарзандотонро рӯй кунед Тоҷикистон. ки таҷовуз мешавад. барое ки ти беномуси Иқбол гуфта будӣ Додоҷон Атабуллоевро 1 сол пеш. гуфтиш ки бас кун алкаш. то 20 сол шид ҷакидеси. то уже носки дридагӣ. как будто ба гуфтаи 20 сол политикои Европа Додоҷон Атабуллоев истифода бурдане ки имрӯз носки дридагӣ. суханои худат аст Иқболи Даюс. бале. бас ки бубуро мо сар мекунем. яъне проституткаи свежи. ҳамин хеле аст? ба ном мухолифи тоҷик. шуморо садқаи хубиёи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кунам. Иқболи Даюс, хи худ гуфтӣ ку солҳои 90 чӣ хел гирехтен Афғонистон қайтон $500,000 наличи гуфтӣ ку? амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон шуморо ай таи пои афғоно овардан. ин хубӣ нест? ба ном мухолифи тоҷик. Иқболи Даюс, куртаи афғонӣ мепӯшидӣ. ҳаром. ай таи пои афғонро овардан. ин хубӣ нест? ба ном мухолифи тоҷик. чӣ қадар шумо кӯнамак ҳастед? 100% ҷумҳурии Тоҷикистон амниятш дар дастиш аст. якҷон ташаккур ҳамватанони азиз. ман гуфта будам ки ба ҳар як сухани шумо мебурам ҷавоб медам.